вай аз куҷо медонад ки шумо даҳонатон зур аст, ақлатон тамоман дигар чи аст, фақат киссаи худро фикр мекунед. Тамом. ягона чизе ки дар Тоҷикистон ягона не яке аз чизҳое ки дар Тоҷикистон миёни ҷавонҳоям хали шикастагӣ аст. дӯстони азиз, ман ҳамаи шуморо ҳурмат мекунам. Ман худамон нишон надода истам. Ассалому алайкум бародаро. Доруи нави гиёҳия ба шумо пешниҳод мекунем ки номаш эпмедиумай ва дар Туркия истеҳсол мешавад. Ва барои онҳое тавсия медиҳем ки барои мардҳое ки марднагишон заифай ва аз ҳисоби кам додани протсентшон фарзанддор намешаванд, ба онҳо тавсия медиҳем. Ва инчунин ин дору ҳам мард ҳам зан барои ҳомиладор шудани мисол фарзанддор шудан истифода метавонанд, истифода баранд. Бародаро, ин дору дар Туркия аз 7 намуд гиёҳ истеҳсол мешавад ва барои ҳамин дар организм безарар мебошад. Ва ин дору занон ва инчунин мардуми оиладор метавонанд истифода баранд ва инчунин барои онҳое ки бародарое ки машқ мекунанд мӯътадил, барои онҳо тавсия дода мешавад. Rahmatli barakatu barodaron al-Islomane barodare ki bam dorohi ki dar reklami Golos Migran reklama shtagi ast. Mo ham dore zakaz kardim. Ina barodar az shahri Moskva dar shahri Irkutsk rast, yani 5000 kilometr rah. Ina mi doru ina dar dasti mo rasid. Rahmat kalam ba barodar ro ba barodari Golos Migran hazor rahmat. бародар бо реклами шумо, бо дастгирии шумо мо ин доруро дастгирӣ кардем, мақсад бар мо расид. Саломат бошед. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. ин шабакаи Голос Мигрант мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, имрӯз дар як масъалаи хело муҳим ба шумо суҳбат мекунем ки ин масъала дахл дорад ба ҳамаи тамошобинони шабакаи YouTube ва ҳамчунин ба онҳое ки дар YouTube шабакаҳои худро доранд. аз ҳамаи шумо даъват мекунам ки ҳатман фикрҳои худро оиди ин навор дар комментария бинависед, чунки беҳад фикрҳои шумо мисли ҳамеша барои ман зарур аст. нависед фикрҳои худатонро ва ман гуфтани ҳастам ки шояд баъзеҳо ин наворро хуб қабул мекунанд ва баъзеҳо хуб қабул намекунанд. онҳое ки хуб қабул намекунанд, рӯзе мешавад ки маънеи ин суханҳои манро сарфаҳм мераведу ва шумо низ бале мегӯед. бале, дуруст аст. ман чӣ гуфтани ҳастам? бисёри нафароне ки дар YouTube шабакаҳои худро доранд, фарқ надорад ки онҳо ё блогер ҳастанд, ё ин ки ягон ситора ҳастанд, ё ин ки намедонам реп месароянд, фарқ надорад. ман ғамгин аз он ҳастам ки барои чӣ шумо яктарафа фикр мекунед. фақат як тарафи худро фикр мекунед, тарафи тамошобинонро не. як бор фикр намекунед ки ҳамин тамошобинон буданд ки аз ман сар карда шуморо низ ин қадар ба мардум шиносониданд. яъне ки ҳамин вақте ки мо нав шабака кушодагӣ будем, мо худ ҳеҷ кас набудем. моро ҳамсояи панҷумгиамон ба зур мешинохт ва инҳо буданд ки, яъне ҳамин тамошобино буданд ки лайк гузоштанд дар наворҳои мо, падилитса карданд наворҳои моро ки мо боло равем. моро оҳиста оҳиста мардум шинохтанд. мо оҳиста оҳиста шабакаи мо дар YouTube, яъне ки YouTube моро қадр кард, чӣ хеле мегӯянд, монетизатсияро гирон кард. аллакай шабакаҳои шумо пулкор мекардагӣ шуд. ҳамаи ин ба туфайли ҳамин тамошобинон аст. ва имрӯз бояд мо фикр кунем ки мо ҳам ягон чиз бояд барои инҳо бикунем, вале мутаассифона мо баръакс карда истодаем. ман чӣ гуфтаниям? барои чӣ бисёре аз блогерҳо, бисёре аз сарояндаҳо, бисёре аз реп месароидагӣ бачаҳо ба ҷои хубиятон шумо ба мардум зарар меоваред. дар назар дорам ширкатҳои букмекериро. масалан, ман агар ягон ширкати букмекериро агар ба мардум тавсия диҳам, баъзеҳо мегӯянд ки фарқаш чи, ту реклама мекунӣ, маблағи худатро мегирӣ, вале онҳо худашон ақл доранд барои интихоб карданашон. ман медонам ки онҳо ақл доранд, вале бисёриҳо вақте ки моро ҳамеша тамошо мекунанд, масалан агар ту сароянда бошӣ, баъзеҳо чӣ мегӯянд, мухлиси ту аст, яъне ки фанати ту аст ва ту ҳар чизе ки мегӯӣ ба ту бовар мекунад. вақте ту мегӯӣ ки
дар описанияи ман силкаи фалон ширкати букмекерӣ аст, даро дар он ҷо ставка кун, автомобил мебурӣ, намедонам як чим чизи дигар мебурӣ. Онҳо вақте чеҳраи ту барои онҳо ширин аст, овози ту барои онҳо ширин аст, онҳо туро ҳамчун як одами зур, одами хуб қабул доранд, ба суханҳои шумо бовар мекунанд ва даромада аслан ҳамин муҳоҷирони мо медароянд, силкаро скачат мекунанд, барномаро установка мекунанд ва ҳамон шаб 10,000 рублро бой медиҳанд. Ба туфайли ту, ба туфайли як ситораи дӯст медоштагиаш ҳамон шаб 10,000 рубл, 15,000 рубл бой медиҳад. ва ман барои ту бар ин нафаре ки тамошобин туро дастгирӣ карду боло рафтӣ, имрӯз ба сабаби ту шуда ин тамошобин зарар дид, барои ту бар инҳо ман қарсак мезанам. ин муҳоҷирони мо ки дар Русия ҳастанд, ҳар рӯз ба хотири аз Тоҷикистон ягон чиз шунавидан, ё ин ки ягон намедонам суруди тоҷикӣ бошад, ё ин ки ягон хабарҳои тоҷикӣ бошад, дар омада шабакаи шуморо тамошо мекунанд. То он даме ки шумо ҳамин рекламаҳоро мекардед, онҳо шуморо қадр мекарданд, онҳо шуморо лайк мемонанд, падилица мекарданд, онҳо мехостанд ки шумо зудтар боло бароед. Вале имрӯз шумо мехоҳед ки худатон боло бароед ва онҳо поён бираванд. Фарқиятро мебинед? ҳамаи бисёриҳоятон фикри танҳо киссаи худро карда истодаед. Оё фикр намекунед ки баъзе аз муҳоҷирон дар як рӯз 1000 рубл ба як ҳоли зор кор мекунад дар ин ҷо ва ҳамон барномачаҳое ки дар описанияи силкаи шумо ҳаст, описанияи ва видеои шумо ҳаст, ҳамон сабаб мешавад ки муҳоҷир дар давоми 1-3 соат 15-20,000 рубл бой медиҳад. дурӯғ намегӯям, як репер буд, тамошо кардам. Ман кам-кам ютубро аҳамият медиҳам, манам хай кори манам ҳамин аст. Мегӯяд ки бародаро ҳамин описанияи ҳамин видео дароед, як силка скачат кунед, ҳамун ставка кунед, хай бой метиҳед ё мебуред, барои ман фарқ надорад бародаро, ин ҳамин ширкат моро спонсорӣ мекунад, шумо ҳаминҷа дар омада якта вай кунед, чӣ мегӯям, скачат кунед, ставка кунед, дӯстони азиз, ин ка спонсори мо ҳаст. Вале хай ман намегӯям ки шумо бой метиҳед, мебуред, инаш барои ман фарқ надорад. Не ки бидроин ҳамин ада регистрация кунед, барои ки ин мора дастгирӣ мекунад, исуси нағама фарқи ча мисол ту бой метӣ мебуриву, мо да мисол дастгирӣ мешава беҳтарин. Нағама фарқи ча мисол ту бой метӣ мебуриву, мо да мисол дастгирӣ мешава. ин кас тамошобини ту аст, ба туфайли ҳамин кас ту ин қадар ситора шудӣ, туро ҳамсояи панҷумгият намешинохт. барои ман фарқ надорад, чӣ хели гап аст? ҳамин наворо тамошо карда асабон бозӣ кард. ва дигароям ки ҳамин хел мисли ҳамин репер бо ин ашхос ки ҳамин хел гуфти рӯсо открита гап зад. бисёриҳош открита гап намезананд, вале дар зери дилаш ҳамин гап аст. шумо бой метиҳед, мебуред, барои ман фарқ надорад. мақсадам ин ки ҳамин ширкат ба ман пул бидиҳад. Дӯстони азиз, накунед реклама ин хел чизора. Мардум ба дод овардед. пула ҷамъ кардааст ки рафта ба фарзандам ягон нон харам, ягон попӯшӣ харам дар зимистони хунук, ягон либоси нағз харам, барои ҳамин омадааст кор кунад. шумо вай силка реклама мекунед, як бор скачат мекунад, ҳамон шаб 10-15-20,000 рубл бой медиҳад. ва ҳамчунин муроҷиат мекунам ба дигар блогере ки дигар рекламаҳои вай камазу авиакассаву чим-чӣ реклама мекунед. дӯстони азиз, ман ҳамаи шуморо ҳурмат мекунам, ман худам нишон надодаистам. ҳамон нафаре ки ба шумо реклама пешниҳод мекунад, илтимос ҳавая гӯед ки ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод намо, ҳамин ман мекунам, ҳамин хел гум мешавад ки дигар шуморо суроғ намекунад. ва ё бисёраш ҳуҷҷат надоранд, контрабанда ва нелегал кор мекунанд. як балои аз сар мегузаронад, ҳамин подписчико, обуначиҳо ҳамаш ба сари шумо меояд, шуморо менависанд, ба дод омада WhatsApp, Viber худро мекушед. бовар кунед дӯстони азиз, ҳамин коратон тамоман дуруст нест. охир вай бечора тамошобин шумоя овози шумоя маҳқул кардагӣ, чеҳраи шумоя нағз дидагӣ, вай мебинад шумо чапу рост мехонед, ҳамин қофиябандӣ карда, вай хаёл мекунад ки шумо хеле доно ҳастед ки ин хел як барномаи зура пешниҳод кардаистед. Вай аз куҷо медонад ки шумо даҳонатон зур аст, ақлатон тамоман дигар чи аст. Фақат киссаи худро фикр мекунед, тамом. илтимос
шумо амин шумо ситора шуданатон шумо ҳама мешинохтагиатон сабабаш чи аст? Он шабҳои дароз реп навистан, он шабҳои дароз намедонам текст навистан барои амин барномаҳои блогероро мегум. ин сабаб шудагӣ нест ки ҳар яки шумо ин қадар ситора шудед. сабаби асосияш мана ҳамун лайку падилитсаву мана ҳамун комментарияҳои тамошобино ҳаст. манам ҳамчунин аввал ман ҳамин хелкем сабаби ҳамин ҳама мешинохтагии ман ҳамин худи тамошобино ҳаст. агар ту як солам ки зани ту тамошо накунан лайк намунан ҳеҷ кас туро намешиносад, падилитса накунан туро ҳеҷ кас намешиносад. дар охираш ба ҳуш оед, дар ҳақиқат шуморо ҳамино дастгирӣ кардан. шумо ҳам ҳамино ягон хел дастгирӣ кунед, дар ботлоқ буда наандозед. ноя мошина аст, дар приза аст, намедонам чим чи аст, чашми мардумро хок напошед. вай мошин насиби як нафар мешавад, миллион нафар хона салод мешавад. мефаҳмед ин чия? ай ҳамаи тамошобинон ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар омада ана ҳамон каналое ки подписатсия кардагиаст дар комментариёш нависед ки ака илтимос раҳм кунед бар мо. ҳамин хеле нависед аматон. ягон ин хубӣ нест ягон тааш. фақат ба шумо зарар аст тамом. ягона чизе ки дар Тоҷикистон ягона не яке аз чизҳое ки дар Тоҷикистон миёни ҷавонҳои ҳамин шикастагӣ аст, ман ҳамин букмекерӣ аст. мардак сума кор мекунад аз инҷа мега мерам як бизнес мекунам Тоҷикистонда, меравад ана ҳамин чиз заразид мешавад. ҳамин як моҳда 2 сола кор кардагӣ инҷа шавад, ҳамаша тамом мекунад, қарздор мешавад, хона салод мешавад, дуюмбора қарз карда бо ан ҳамин Россия мебиёяд. мардум ҳама касал шудагиан, рангем як касал. камтарак ба худ биёед. ба ҷое ки мардума ёрдам кунед, ҳамин чизо безебай гуфтам мардума нишон тиед, камтар мардум ба худ биёянд. шумо наоборот тавсия кардестед. манам мошин аст, ставка гамонед, бурд мекунед, чим чи. бас кунед дӯстони азиз. ва ҳамчунин анамун кассирҳои авиакасса реклама мекунед. як бор ман 20 нафар муроҷиат кардааст ки ака як кассара билет харидем, билеташ фалшиви аст, кассир маҳкам аст, блогери реклама кардагӣ ҷавоб намегӯяд, мо аз куҷо пул гирем? аз куҷо мегиред? аз ҳеҷ ҷо. шумо ям дӯстони азиз вақте ки ягон кас реклама мекунад, бинед ки ҳамон одам худаш ки аст реклама кардаистай. менам озир популярне шудааст ман ҳамон Осио Экспрессае кияй. вай манам муроҷиат накарда буд, ман 10 бор муроҷиат кардагӣ буд, ман вай реклама накардам, чунки нелегал буд, ягон ҳуҷҷати дуруст надошт, ман реклама накардамаш. ман озир аз рӯи аввал мандам қариб 20 кас шикоят кард. акай Ҳабибулло мега моро ҳамин хел кард, чӣ корш кунем? ман мегӯям ман намедонам чӣ корш мекунӣ, ман вай намешиносам. ман 2-3 бор қачма вохӯрдагӣ марам. лекин ман негуфт ман реклама намекунам. пули калон ваъда кард, ман отказш кардам. агар ӯ хали пул ягон блогер дигар ваъда мекард, ба фикрам давида рекламаш мекардан. аллакай кардан чанд касо. камтар ҳушёр шавед, раҳм кунед ба ҳамонҳое ки ба шумо раҳм кардану ирӯз шумо номдор шудед. мефаҳмед? видеоро камтарак ба эҳсосӣ кардам, дақиқаҳояшам зиёд ибад шуд. узр мепурсам. рости гап маҷбур шудам ки ҳамин навора сабт кунам, чунки ҳар рӯз як шикоят аст, ҳар рӯз як муроҷиат аст. дар ҳақиқат ҳаст, мекунам муроҷиат, чунки ман рақамҳоям ҳамеша дар комментариҳо ба мардум метиҳам. қариб ҳама медонад рақами манро. амин ватсапи ман ранги бозори корвон шудагиам. як рӯзда ягон 300 кас қариб менависад. хоб дӯстони азиз, ҳушёр шавед, ҳар каса бовар накунед, аз паи кори худатон шавед. ягона чизе ки ба шумо пул медиҳад, ин меҳнати ҳалол аст. ин меҳнат аст, меҳнат мекунед, пули ҳалол мегирӣ, зиндагита пеш мебарӣ. ин хеле ба амеди риск нашавед, ин хеле ставкамон 500 сум баъд мебурӣ 5000 рубл, як кас ки шумо мебуред, 1000 каси дигар бой метиҳад. ман тавсия наметиҳам шумоя. ман дар ин ҷа номи ягон ширката намегирам, лекин ҳамин кор худаш дуруст нест. ман ҳақиқат гуфтаистам, ман аз пеши худам нагуфтаистам. хоб дӯстони азиз, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад, ҳамаатон ҳушёру зирак бошед. он пулҳое ки ба азоқ ҷамъ мекунед, ҳамин хел як соата бой натиҳед ҳамаша. як ҷои нағзда сарф кунед ки баргаштанаш маълум бошад барои шумо. баргаштанаш хеле оё меояд, оё намеояд набошад.
худованд нигаҳбонатон бошад. Наворо ҳатман ба дӯстони худ падилица кунед. Ман аз шумо умедвор ҳастам ва ман камкам мебинам ки дар ҳақиқат наворҳои манро мардум бисёри бад падилица мекунанд. Ман мебинам статистикая. Ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям дӯстони азиз. Ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Падилица кунед ҳамин наворо ки дӯстои шумо бубинад дӯстони азиз. Ҳамагон бубинанд дӯстони азиз. Ва худованд нигаҳбонатон бошад. Хайр.